Бозам салом алейкум, аҳли группа. Инаҳа, иншоалло, савдиша духтер. Деги 60 килода, иншоалло, шапахтагем. Барои мардум хайр нишон. Ҷавобгӯ бошем. Ако, салом алейкум. Барои одамое, ки дар границаанд, авқот кардесем. Ако айваронеш ҳама каса. Ака, ку я сухануца ки худат? Э, ака, худ я сухануца ки ҳаминҷа барои бачаҳои граница. Салом алейкум, бародаро, як бори дига ҳама якум дега мондем, дуюм дегам ҳаракатш мекунем, монем. Барои чӣ? Барои ки, бародаро, ҳама тоҷикое, ки ҳастем, ки дар дуни граница мондагем, ҳама тоҷико, ҳамашон ҳаракатш мекунем, ки бародарое, ки дар дуни сарҳад мондагем, дар дуни нейтралка, зиқ нашем, зиқ нашем, ки мо О, ҳаминҷа ҳама ҳамин ташкилӣ барои ҳамиён. Ина. Ҳами ака модаро ҳама хизмат омадан ина. Модаро. Модаро хизмат кардесан, авқот пухтесан барои бачаҳои граница, ҳама каса. Айда зиёд ша, бо дальше боши. О, якум шаждат кунанд, иншаалло, бо дуюм, сеюмшам рафтан мегира озиам хи. Ҳаракатш мекунем, мекунем. Ина ҳама сабзӣ резакуно, ҳама каса сабзӣ реза кардесан. Ина, бародарҷоно, марҳамат. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина, бародарои ғариб, ина ош. Ош тайёр шид. Ош кафе 406. Инаҳа, ош кардем. Иншоаллоҳ, ҳозир роӣ мекунем. И оша нигоҳ куне. Ина, ина оши ҷон ҷонона, ҷонон. Иншоаллоҳ, бародарои ғарибе, ки дар граница дар мондагианд, иншоаллоҳ, ин оша мехӯранд. Дига гуфти гапҳо, ки шикамшон то омадани 406 сер мебиёянд, иншоаллоҳ. Ина, марҳамат, ина ош, ина оша нигоҳ кунед, бародаро. Ина, ина оша бине. Акай Фузайл, ина ош, оши гуфти гапҳо, ки оши наҳор меган, ина оши наҳор, иншоаллоҳ. Ака, я ба ягон кас боша, ки ина бидроя, бигира, ира бара. Бародарои аҳли ислом, бародарои қандам, бародарои Тула, Худованди меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. И бародарам шофёр, ма шофёр, и акам шофёр, и акам шофёр, акай камерачим шофёр. Барои дастгирӣ кардагитон халқи Тула, халқи М5, таксиё, ҳаматон, Худованди меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. Ҳамин бародар бурд чизи чорара, ман ҳамун диринда будам. Ман паспорт дорум, бародаро, паспорт қатъиян. Бародар, биромам, мошини ма то ози ҳамуҷа дай. Ман биромам, мошини якам дар ҳамуҷа дай. Неки ку ҳамин бародар бурд, қатъиян бародар ҳардуш мисол ина рафт, бурдан чизора, ҳамара тақсим кард. Касоне, ки да нисбати на ин бародарое, ки хайр кардан, бурдан, ҳамуҷа тақсим кардан, ягон гапҳои зиёдтӣ мезананд, Аллоҳ лаънатшон кунад. Бародарои аҳли ислом, нагирин хеле ҳар гапҳора, илтимос, нагир. Ин бародаро дастгирӣ кард. Бародарои халқи Тула, ҳаматон ҳазор раҳмати калон. Ҳазор раҳмат, о. Занак, духтарак, ҳамаи намуд, кампир, Ҳама, пир, мусафед, кампир, дастгир. Гулаки 1 сола, 3 сола, 8 моҳа, ҳама дар ҳамуҷа ҳай. Леки дастгирӣ кардем мо, ҳазор раҳмати калон. Худованди меҳрубон ҳаматона нигаҳбон бошад. Кадоми хайр карда бошад, як тона сад куна. Ина, ҳоҷӣ, чӣ мегӯй худат? Дубор рой кардем пайсари. О, Худованд, Худованд хайртона қабул куна. Рой кардем, ёнам аден рой кард. Барои граница келдик, аз ин ки омадим, бародаро, Худо хадана ихсона метим, бародари ҳамҷа ғарибо. Шумо маиб карде, бахто. Собир ака, биёед, манҷа бачаҳои ёш дора, старекс, биёин як. Тамом, биё, ма ма кӯдакода ма. Тамом, тамом, таға, ина, э, оли, э, ина, ина, тамом. Бачо, аюсман гире, аюс пуш дарвозара, таға. Матра камера накардем. Майли, дарвозаро пуше, бачо, э, бахто чам ханамито, ҳамида медодам. Майли оши ман дар кор набошад, оши ман нест. Бес ага. Бис брат. Фаҳмидам ага, метием, метием. Ба худо метием. Ҳама де, ҳама да ручки мошин при продукта. Майли ага. Собир ака яти дига тинда. Ман дарвоза маҳкам кунам. Ма тага. По-братски биён дарвоза. Тага, я минут, бес ага. Ина айвуса бре. Камтар бешетон бача. Ба худо муш. Бисёр ай. Ҳозир бе ин ҳамида бор. Ма.